дар шаҳри Душанбе мактаби байналмилалии робототехника Лигаи роботҳо дар ҳамдастӣ бо муассисаи давлатии маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарраёсати маорифи шаҳри Душанбе ва дастгирии бевоситаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ки ба роҳандозии фановариҳои муосир дар соҳаи илму маорифи пойтахт пайваста таваҷҷӯҳи вижа зоҳир менамояд, дар муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати пойтахт даври интихобии олимпиадаи байналмилалӣ дар самти робототехника ВРО 2021 баргузор намуд. даври интихобии олимпиадаи мазкур бо мақсади дарёфт ва рушди истеъдодҳои эҷодкоронаи хонандагон, афзудани шавқмандии онҳо ба фаъолияти илмӣ техникӣ, ҳалли вазифаҳои мубрами фаннӣ инженерӣ, баланд бардоштани ҳайсияти касбҳои марбут ба соҳаи фановариҳои иттилоотӣ миёни ҷавонон, ҷалби таваҷҷӯҳи наврасону ҷавонон ба навовариҳо ва технологияҳои муосири иттилоотӣ. Инчунин фароҳам овардани шароит барои дастгирии кӯдакони лаёқатманд дар соҳаи робототехника ташкил карда шуд. чорабинии мавриди назар барои доираи васеъи хонандагон ки аз рӯи сину сол ба 3 гурӯҳ, кӯдакони аз 10 то 12 сола, наврасони 13-15 ва аз 16 то 19 сола тақсим шуданд, доир шуд. ғолибон ва ҷоизадорони олимпиадаи байналмилалии ВРО 2021 бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии кумитаи тадорукот қадрдонӣ мешаванд.